Салом, салом, салом ва боз салом бинандагони азиз, манзури шумост барномаи стендап ва инак мо рафтем. медонед чӣ мастӣ моро дар бисёр ҳолатҳо мегузорад ва яке аз ҳолатҳояш мана ин аст. бале бисёр ҳолатҳое ҳастанд ки ҳатто дар вақти ҳушёрӣ ҳам ба мо рух медиҳанд, махсусан бо занҳо. Занҳои муҳтарам, илтимос ҳар чӣ ки шавҳарҳоятон ба хона овард бо он бозӣ накунед, ҳатто агар мехӯрданӣ бошад ва ё намехӯрданӣ. медонед дӯстон, ман ҳар рӯз як бокал энергетик ва шояд 4 то сигарет кашам, аммо баъд аз тамошои ин навор ҳар рӯз 3 бокал энергетик ва 10 то сигор мекашам, чунки аз таъсири ин ду чиз ҳатто 7 пуштам ҳам бехабар буд. Маша Кампир! Короче, рафтем ба видеои навбатӣ. Бача, чӣ мехӯрӣ ки мақбул ҳастӣ? Самбуса мехӯрӣ? Яке фоидаат мекунад. Чӣ кор дорӣ ба ин чизу он чизи шӯи ҳарзана? Духтар, баска охи девонагита. Зоди 10 сомонӣ бурд мекунед. Хоб, якум савол. Мантиқӣ. То тарнакни намедроя, яхе одамо қоқ медроранаш. То тарнакни намедроя, яхе одамо қоқ медроранаш. Ба фикрам ман ҷавобашро медонам. Ҷавобаш бале. Ришта. То тарнакни. Ришта. Ба ҳар ҳол ман ба ҷавобаш наздик шуда будам. Аммо дӯстон, тренди нави тоҷикиро пешвоз гиред. Думтек тек думтек ва ким чизи дигар. 1 2 3 4 думтек тек думтек думтек тек думтек. Хоҷа бигу ки ман манам, манам на ман манам. Хоҷа бигу ки ман манам, манам на манам. Ҷони ману суханам, манам на ман манам. дӯстон, фикру ақидаи шумо дар бораи дузанагӣ чист? ман аҷоб. ба фикри ман ки мард бояд як зан дошта бошад ва дар оилара нағз нигоҳ кардани он таваҷҷӯҳи зиёд намояд. зеро дузана доштан мард хушаш ба ду тараф мешаваду ба як оила назари хуб надошта бар ин мешавад. 1000% рост мегӯяд. Масалан, марди дузандора дасташ дар ин тараф, пош дар вай тараф, миёни бечора ҳайрон ки дар инҷа чикор кунад. хуб, ҳар ду зана ҳам дар як хона биёрадам намешавад. Бечора мардак 2 ҳафта тоқат мекунад. шавҳарам ба лично ман шахсан худам ба шавҳари худам ба розигӣ додам, зан гирифтам. барои чӣ? барои он ки дилмон байни моҳон ҳардумон дилмонӣ шуд. дили ман ки монд аз аввал вақте ки ман ба шавҳар баромдам, баровар мана доданд, ба падару модарам розигӣ падару модарам кати ман бисёр вай будам. рост манам духтари хондагӣ, духтари шаҳр. хай мо чӣ хел ки падару модар тарбия додан, гапҳои оё гӯш кардем, ҳамин чӣ хел ки шавҳарва муносибат кун гуфтан мо кардем. лекин амиқа ки афсӯс шавҳари ман нафаҳмид, камтар вай бисёртар худаше ки вай гирифт. чӣ хел гӯем шумо ба ман боло, мисол ту аз ман пасттар, хай хел гапҳои вай шуд. хай ман ин баям аҳамият намедодам. хай бисёр ки байни уже вай ки ҳамун рафта зан нагирифту бисёр хай чӣ хел гӯем хай чӣ хел мегӯем мегаштем чӣ хел гуфтам намедонам. ҳамин да ҳамин уже духтарбозию ва ин хел тарафдая буд. баъд оҳиста оҳиста дили ман монд. барои ҳамин ман шавҳарам гуфтам ман иҷозат метиҳам шумо баравед зан гиред.
وای بیچاره ها دلشان یکدیگر مونده است، دلشان پیش دیگر کس رفته است. با فکرم مرد وقتی جدا شدن یعنی این خیلی گفته که سرفیزانش ای زنه گوش کن کراچی من دیلم اتمون من دیلم پیش وای رفته است. زنه کم گفته است که ای دیلت با رفت چی کاره که میکنی پراست من به دخالت نکنم. میدونید سبب دلموندگی اینها شاید میگم در اون باشد که توی اونها این خیلی صورت گرفته است. با فکری ما با داماد گفته که تو با زن یافتیم گیر زن داری کن. چی بکه اگر پیشتر میشناخت داماد میمردم که توی به این خی نمیکرد. What's wrong with you? میدونه چی؟ یگانه چیز خنده‌آور در این ویدیو که من دیدم همین خنده‌های عبدالرازق. تمام دیگر نه معلوم است که چیکار میکنم نه معلوم است که چیکار نمیکنم پروست تمام. بینندگان عزیز این بود نشر نوبتی برنامه استنداپ. اگر لحظه هم طبع شما رو بریده کرده باشیم بس ما خوشحال هستیم. باقی با شما سلامتی، سربلندی، خوشحالی، خانوادگی و با کیسه هایتان پوری پول رو آرزو داریم. تا برنامه های آینده خیر با شما. من صالح نورعلی. گودبای.